мушкилот дар фазои интернетии Тоҷикистон бо сабаби қатъи системаи мухобиротии NGN ва маҳдуд кардани иртиботи садоӣ аз тариқи мессенҷери машҳури Вайбер ҳамакнун боиси зуҳури мушкилии дигаре шудааст. Ҳоло бо душворӣ метавон аз хориҷ ба муштариёни ширкати Вавилон Мобайл тамоси маъмулӣ гирифт. шуморе аз корбарон дар хориҷ рӯзи 5 январ ба зудӣ мутаваҷҷеҳ шуданд ки ҳангоми талоши тамос бо дӯстон ва наздиконашон истифодабарандагони хадамоти ширкати мобилии Вавилон дар Тоҷикистон гӯширо аз тарафи муқобил ҳамсӯҳбатони ноошноӣ мебардоранд. алоқа қатъ мешавад ва ҳангоми дубора шуморагирӣ мекунед касе ки ба Тоҷикистон занг мезанад ба гуфтугӯ бо афроди ношинос эҳтимолан дар Русия, Чин ё дигар кишварҳо рӯбарӯ мешавад. дар телефон суҳбати афроди ношинос шунида мешавад ки бо касе ҳарф мезанад, аммо намедонад ки муштарӣ ё зангзанандаҳо суҳбати онҳоро мешунаванд. сифати садои гуфтугӯи онҳо то ҳадде хуб аст. ҳоло намунаи яке аз ин зангҳо. Як зан ба эҳтимоли зиёд бо модараш суҳбат мекунад. модар, ман ба ҷангал намеравам. ин ҳам ту тути заминиро аз афташ 80 рублӣ қабул мекунанд. дар бораи брусник, модар, ман чизе намедонам, ман ба ҷангал намеравам. кадом ҷангал? ман Маринаро бо кӣ мемонам? Марина дар Москав аст, дар зодрӯзи ман меояд. ӯ хуб аст, аллакай мустақилона роҳ меравад. хабарнигори радиои озодӣ ҳамчунин ба сухангӯи яке аз ниҳодҳои давлатӣ дар душанбе дар тамос шуд ва мутаваҷҷеҳ гашт ки ин занг ба он ҷо нарафт, балки гӯширо муштарии бегона бардошт ва садои ӯро намешунид, аммо ба таври рӯшан овози ӯ шунида мешуд ки чӣ мегӯяд. дар айни ҳол бархе аз тамосҳо мисли ба чин мераванд, зеро аз он тараф гуфтугӯҳо ба забони чинӣ шунида мешавад. дар ширкати Вавилон Мобайл баён доштанд ки дар ин бора бори аввал мешунаванд ва дар ин робита ҳеҷ мушкилие надоранд. онҳо барои таҳқиқи ин ҳолат намунаи сабти ин гуфтугӯҳоро тақозо карданд. ба гуфтаи корманди фаннӣ яке аз ширкатҳои ироакунандаи хадамоти мобилии Тоҷикистон, мушкили пешомада метавонад чанд далел ва сабаб дошта бошад. душвор аст гуфтанд ки ин ба чӣ рабт дошта метавонад. аз эҳтимол дур аст ки ин айби ширкати Вавилон бошад, мегӯяд ин мутахассиси тоҷик. ба бовари вай вазъ дар кишвар ба гунае шакл гирифтааст ки ҳама гуна мушкил, ҳатто мушкилҳои табиӣ, техникӣ, ҳамчун маҳдудсозӣ аз ҷониби хадамоти алоқа баҳо дода мешавад. ёдовар мешавем ки сар аз 1 январ дар Тоҷикистон бештари операторон тамосҳои садоӣ аз тариқи мессенҷери Вайберо қатъ карданд ки тибқи тахминҳо аз 1 то 1,5 миллион нафар шаҳрвандони кишвар ба виҷа муҳоҷирони кории тоҷик аз Русия аз он ба таври васеъ истифода мебурданд. ҳоло ба гӯш мерасад ки мессенҷерҳои маъруфи дигар чун WhatsApp, Telegram, Imo ва дигарҳоро ҳам мебанданд. ҳамчунин дар кишвар системаи мухобиротии NGN ғайрифаъол шудааст.